то оғози бозиҳои олимпии париж 2024 танҳо як рӯз боқӣ мондааст. Бозиҳои тобистонаи олимпии париж 2024 аз 26 июл то 11 август баргузор мегарданд. Баромаи бозиҳо аз 32 намуди варзиш иборат буда, иштироки 10500 варзишгар аз 206 давлати ҷаҳон дар назар аст. Варзишгарон барои 329 маҷмӯи медалҳо байни ҳам мубориза мебаранд. Бояд гуфт, ки тибқи санаҳои баргузории мусобиқаҳо варзишгарони тоҷик аз намудҳои гӯштини дзюдо, бокс, шиноварӣ ва варзиши сабук қувва озмоӣ менамоянд. 27 июл аввалин рақобати варзишгарони тоҷикро дар бозиҳои олимпии париж 2024 баҳодур Усмонов оғоз мекунад. Як рӯз баъд аз рақобати баҳодур Усмонов, варзишгари дигари тоҷик Эмомалӣ Нуралӣ дар рақобатҳои вазни 66 кило дар намуди дзюдо андари рақобат мешавад. Қувва озмоиҳои дзюдо давоми рӯз идома мекунад, ки эҳтимол аст Эмомалӣ Нуралӣ соати 13 ба вақти душанбе вориди татами шавад. Рӯзи 28 июл дигар боксчии мо Давлат Болтаев дар рақобатҳои то вазни 92 кило дидори худро анҷом медиҳад. Давлат Болтаев талош мекунад, то дар ин мубориза ғалаба ба даст оварда ба даври дуюм роҳхат гирад. Рӯзи 29 июл Беруз Хоҷазода дар қувваозмоиҳои вазни 73 кило дар риштаи дзюдо ба сабқат мепардозад. Рӯзи 30 июл бошад Сомон Маҳмадбеков дар вазни 81 кило аз рӯи гӯштини дзюдо вориди гилем мешавад. Дар баробари Сомон Маҳмадбеков худи ҳамон рӯз боз миҷгона самад ва дар намуди бокс ба ринг мебарояд. Санаи 31 июл Комроншои Усопирён дар рақобатҳои вазни 90 кило дар риштаи дзюдо қувозмой менамояд. Рӯзи 1 август Ҷаҳонгир Маҷидов аз рӯи гӯштини дзюдо дар рақобатҳои вазни 100 кило вориди татами мегардад. Дигар паҳлавони мо Тимур Раҳимов рӯзи 2 август баромад мекунад. Дар намуди шиноварӣ Фахриддин Маҳкамов ҳам иштирок менамояд. Фавориз Музрапов дар намуди дав ба масофаи 100 метр ва Екатерина дар намуди шиноварӣ ба масофаи 50 метр рӯзи 3 август ҳунарнамоӣ мекунанд. Виктор Расадин дар намуди гӯшини тарзи озод рӯзи 9 август вориди майдон мешавад. Мунира Абдусаломова аз рӯи тегвандо ВТФ санаи 10 август қувозмоӣ мекунад.